дуруд бинандагони азиз, манзур аст барои шумо барномаи дурахшон аз телевизиони вилояти суғд. Бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Ин барномаи дурахшон аст ки имрӯз меҳмони хонадони шумо. Шумо низ мехоҳед ки фарзанди шумо, набераи шумо, шогирди шумо ё худи шумо дар барномаи дурахшон албатта иштирок кунед. ин барои шумо албатта имконпазир аст. Метавонед дар барномаи дурахшон албатта занг занед ва иштирок кунед. чун шумо медонед имрӯз ба барномаи дурахшон аз тамоми манотиқи кишвар албатта тоҷикистони азиз мебиёянд истеъдод ва маҳорати худро албатта намоиш медиҳанд ва мо имрӯз низ гурӯҳи эҷодӣ кӯшиш кардем як ҷавондухтаре ки имрӯз тавонистааст дар муассисаи таълимӣ яъне дар мактаб бо баҳои хубу аъло албатта таҳсил кунад ва фаъолона дар чорабиниҳо албатта иштирок кунад, ҳамзамон дар озмунҳои ҷумҳуравӣ албатта иштирок кунад ки ин озмун аст фуруғи субҳи донои китоб аст ки то ба даври ҷумҳуриявӣ бо натиҷаҳои назаррас албатта тай намудааст. биёед бо як кафкӯбии самимӣ қаҳрамони барномаро истиқбол мегирем. бори дигар дуруд бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти суғд дар ҳамкорӣ бо кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти суғд таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. агар шумо, фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода дар кадом намуди ҳунар набошад дошта бошед, пас рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст, албатта тамос гиред. мо шуморо ба барномаи дурахшон албатта даъват мекунем ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти суғд албатта сабт шудааст. номнавис кунед, дархости худро гузоред ва мисли қаҳрамонҳои имрӯзаи мо омада дар минбари баланди барномаи дурахшон албатта ширкат меварзед, истеъдод ва маҳорати худро албатта нишон медиҳед ва имрӯз низ ба барномаи дурахшон хеле нафарҳои зиёд мебиёянд ва соҳиби ҷоми барномаи дурахшон мегарданд. қабл аз ҳама аз номи тамоми гурӯҳи эҷодӣ иштироки шуморо дар барномаи дурахшон хайра мақдам мегӯям, арзи сипос омадед ва имрӯз ман мехоҳам атрофи истеъдоди шумо, маҳорати шумо, дониши шумо суҳбат кунем. Ки ҳастед, аз куҷо ҳастед? худро муаррифӣ кунед. Зайниева Меҳрангез ҳастам, хонандаи синфи 11-уми гимназияи рақами 2 шаҳри Бустон. иштирокчии соли 5-уми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти бачагона. инчунин иштирокчии як қатор озмуну чорабиниҳои шаҳриву вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ мебошам. дар озмуни китобхони беҳтарин дар соли 2024 ғолиби ҷои аввал гаштам ва инчунин гирандаи стипендияи раиси шаҳр дар соли 2024 мебошам. офарин, аҳсан мегӯям. барномаҳои қаблии моро тамошо мекардед Меҳрангез? бале. киро тамошо карда будед? кадом иштирокчиро? Муҳиддинзода Маликабону ки аз шаҳри Бустон иштирок карда буданд ва шумо низ имрӯз пайравӣ мекунед ба ҳамон Маликабону, пайравӣ мекунед ба он нафароне ки воқеан дар ин ҷода муваффақ ҳастанд дар озмунҳо. хоб ва боварӣ ҳам дорам ки модарашон ҳаққи устодӣ ҳам доранд барои шумо, яъне ки ба озмун омода мекунанд шуморо. бале. хоб аз овони хурдсолиятон оғоз мекунем, чун мо бо қаҳрамонҳо суҳбат мекунем, бояд аз оғози кӯдакӣ то ба имрӯз расиданаш суҳбат кунем. хоб овони кӯдакиятонро дар куҷо таҳсил мекардед, чӣ гуна буд? аслан зодаи куҷо ҳастед? аслан зодаи Зарафшон мебошам, вале дар шаҳри Бустон зиндагонӣ мекунам ва таҳсили худро дар гимназияи рақами 2 тӯли 11 сол аст ки давом медиҳам. офарин, аҳсан мегӯям. имрӯз дар муассисаи таълимии шумо шароит чӣ гуна аст барои таҳсил кардан? дар муассисаи таълимии мо ҳамаи шароитҳо барои озмунҳо муҳайё гардида шудаанд ва инчунин мо китобхонае дорем ки дар он ҳамаи китобҳо мавҷуданд ва иштирокчиён метавонанд ки дар он китобхона яъне омада тайёрии худро бо муаллима Шукурова Моҳбону бинанд. хоб аслан аз муассисаи таълимии шумо чанд нафар ба озмуни ҷумҳуриявӣ ширкат варзиданд? зиёда аз 40 нафар ва зиёдтар ҳатто иштирок мекунанд ва аз муассисаи мо ҳар сол дар даври ҷумҳуриявӣ яъне бо дастовардҳои назаррас ба муассиса бармегарданд. ақаллан як ё ду нафар албатта, ҳа? бале. офарин, аҳсан. соли ҷорӣ чанд нафар соҳиби ҷой шуданд? соли ҷорӣ сазовори ҷои ифтихорӣ гаштем. чанд нафар? як нафар, яъне худатон? бале. офарин, аҳсан мегӯем. хоб барои имрӯз дар мактаб таҳсил кардан ҳама шароит ҳаст гуфтед, яъне ки таҳсили шумо бо баҳои аъло аст? бале. ҳама баҳоҳоятон аъло аст? бале. беҳтарин фане ки шумо дар байни фанҳо дӯст медоред кадом фан аст?
фани забон ва адабиёти тоҷикро бештар дӯст медорам. аҳсан мегӯям. Биед дар васфи Тоҷикистон ягон шеър гӯед. Тоҷикистон модари ҷон шукри модар мекунем. зарраи хоки туро ҳамвазни гавҳар мекунем. садқасам аз номи фарзандони боору шуҷоъ шӯҳрататро то сурайё зеби кишвар мекунем. дар дили мо сулҳу истиқлол ёрон ҷо бувад. ваҳдати мо шоҳроҳи зиндагии мо бувад. ҳамчу хуршеди саҳар бошад ливои дӯстӣ. дар фазои Тоҷикистон ҷилвагар боло бувад. шукри ин иқбол мегӯем мо, шукри истиқлол мегӯем мо. офарин, аҳсан мегӯям. зери калимаи Тоҷикистон шахсан меҳрангезро пурсем, агар чиро мефаҳмед Тоҷикистон? Тоҷикистон сарзамини биҳиштосои мо мебошад ва барои ҳар як нафар пеш аз ҳама ватан ва кишвари ӯ хеле азиз аст, зеро дар он ҷо ба воя расидааст, ба дунё омадааст ва таҳсили илм гирифтааст. ва дар оянда бояд ки ҳар як шахс номбардори ватану миллати хеш гардад. офарин. андозаи муҳаббати шумо ба ватан чӣ гуна аст? Чӣ гуна Тоҷикистонро дӯст медоред? беҳадду ҳудуд дӯст медорам. яъне ки ҳад надорад, Бале. охир надорад. офарин, аҳсан мегӯям. ва баҳри ободиаш дар оянда соҳиби кадом касб мешавед? чӣ кор мекунед? дар оянда мехоҳам ки сафир шавам ва ба давлатҳои дигар Тоҷикистони азизамонро муаррифӣ намоям. офарин. воқеан ин касби арзандаву зебанда барои бонувон аст, яъне духтарон аст ва дар ин ҷода албатта муваффақият мехоҳем. Кӣ сафир шуда метавонад ба фикри шумо? бояд кадом забонҳоро аз худ кунед? бори ҳам маълумот гирифтед аз ягон нафар ки бояд барои сафир шудан чӣ кор бояд кунед? кадом фанҳоро бештар бояд хонед? кадом забонҳоро бояд донед ва ба чӣ бояд аҳамият дод? бештар аз ҳама бояд ки шахс забони модарии худро хуб донад, зеро ҳар кас ба забони худ сухандон гардад, донистани сад забон осон гардад. ва ҳамчунин дар баробари донистани забони модарии хеш шахс бояд ки забони хориҷӣ, забони англисӣ, русӣ, хитоӣ ва дигар забонҳоро бояд ки омӯзад. бинед, агар инсон дониши хуб дошта бошад ҳам агар аз гузаштаи худ бархурдор набошад, яъне таърихи худро хуб надонад, ба фикри шумо ӯ донишманди ҳақиқӣ аст? не, чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат дар суханрониҳояшон қайд мекунанд, бояд ки шахс барои сохтани ояндаи худ гузаштаи худро сараввал хуб донаду омӯзад. бале. ба фикри шумо донишманд кӣ аст? донишманд онест ки халқи худро, миллати худро мешиносаду дӯст медорад. дӯст медорад. офарин, аҳсан мегӯям. акнун оғоз мекунем. дар мактаб ба ғайр аз он ки ба озмун ширкат меварзед, озмунҳои ватанӣ, аз ҷумла ба озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ширкат варзидед, то ба ин дам ба ягон олимпиадаҳои фаннӣ муассисавӣ ва берун аз он ширкат варзидед? бале, тӯли 7 сол аст ки дар олимпиадаи фани забон ва адабиёти тоҷик ширкат варзида дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои ифтихорӣ гаштам. офарин, яъне забони модариро хуб медонед. Бале. ҷумлае созед ки дар он ҳам Тоҷикистон бошад ва ҳам сулҳ бошад. дар Тоҷикистони биҳиштосои мо сулҳу истиқлол пойдор аст. анакнун се калима пешниҳод мекунам. Тоҷикистон, сулҳ, ваҳдат. дар фазои Тоҷикистон сулҳу ваҳдат пойдор аст. пойдор аст. анакнун 4 мекунем. Тоҷикистон, ваҳдат, сулҳ, мардум. мардуми сарбаланди тоҷик ифтихорманд аз онанд ки давлати азизамон соҳиби сулҳу истиқлолу ваҳдатанд. офарин, аҳсан мегӯям. тавонистед ки навбат ба навбат ба 4 калимае ки пешниҳод кардам як ҷумлаи мукаммал ва зебандаву арзанда пешниҳод кунед. аҳсан мегӯям. хуб, танҳо ба як олимпиада иштирок кардед аз фани забони модарӣ? бале. хуб, ба даври шаҳрӣ иштирок кардед. чӣ мушкиле дошт озмун? озмуни фуруғи субҳи бале. доноӣ ҳакамон бештар аз наср пурсон шуданд. ҳамаи қаҳрамонҳо, он лаҳзаҳои ҷолиб ҳамаашро яъне пурсон шуданд ва агар ки хонанда бо диққат китобро мутолиа намояд ва ин саволҳо ба ӯ душворӣ намекашанд. шахсан ба кадом саволе аъзои ҳакамон
каме мушкилӣ кашидед? Чӣ маълумот надоштед ки пурсиданд? суол чӣ буд? аз китоби Замбури айнакдор пешгӯиҳои Абдумалик Баҳориро пурсон шуданд ва дар даври шаҳрӣ ман аз ин савол яъне каме душворӣ кашидам ва то даври вилоятӣ бошад яъне ба китобхонаи вилоятиамон рафтаму ин асарро дуюмбора мутолиа намудам ва ба ин савол ҷавоби пуррагӣ ёфтам. ёфтед? асан мегӯям. Ва имрӯз ба барномаи Дурахшон албатта ҷувздони махсусе ки ба озмун омода кардед ва ҳар як иштирокчие ки ба озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст ширкат меварзад, бояд мувофиқи низомнома дорои анаҳамин ҷувздон бошад ки аз рӯи анаҳамин ҷувздони махсус яъне ки аъзои ҳакамон саволу ҷавобро доир менамоянд. ҳамин гуна аст? Бале. хоб ба даври вилоятӣ омадед. Чӣ гуна гузашт? даври вилоятии озмун дар китобхонаи Тошхуҷаи Асирӣ гузашт. Бале. ва ҳакамон бисёр оқилу яъне бо инсоф буданд ва ҳар як хонандаро аз рӯи маводи мутолиа кардааш пурсон шуданд. бале. аъзои ҳакамон албатта аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб карда мешаванд. онҳо на танҳо одил албатта аз рӯи ҳақиқат рафтор мекунанд ва беҳтаринҳоро интихоб мекунанд ва дар даври вилоятӣ соҳиби ҷойи сеюм гаштам. офарин асан мегӯям. ва имрӯз аз рӯи анаҳамин ҷувздони махсусатон саволҷавоб кунем мешавад? хоб кадом саҳифае ки лозим аст мекушоям савол ҷавоб мекунам. аслан меҳрангез донандаи чанд асар ва чиҳо аст? тибқи низомнома 517 асар, 10 достон, 35 повест, 300 ҳикоя, 100 афсона, 100 латифаву тезгӯяк, 100 чистон ва 250 навъи шеъриро мутолиа ва ҳифз намудам. хоб бошад биёед барои бо як лаҳзаи ҷолиб оғоз кардани анаҳамин барнома яъне саволҷавоби мо як фазое омода кунем ки фазои ҳазлу шӯхӣ бошад. тезгӯяк гӯед. ҳаст? марамат. замира зира захира кард, замира зира захира кард, замира зира захира кард, замира зира захира кард. боз. зулфия зар медузад, зевар аз ӯ омӯзад. зулфия зар медузад, зевар аз ӯ омӯзад. зулфия зар медузад, зевар аз ӯ омӯзад. чистон чӣ? дар ман ҳаст, дар ту нест, дар вай ҳаст, дар ӯ нест. ҷавоби чистон ҳарфи а. боз. шоҳ дорад, афсар дорад, вазиру аскар дорад, аммо ин мамлакат не, тахту тоҷу шӯҳрат не. ҷавоби ин чистон шоҳмод мебошад. ҷалол икромӣ аз Москав чӣ овардӣ? повести ҷалол икромӣ мебошад ва дар ин повест сухан дар бораи писарбачае меравад ки яъне табар ва ҷумъа симоҳои асосии ин повест мебошанд. онҳо ба худ қарор медиҳанд ки бояд ба Москав раванд ва ба модари худ аз он ҷо савғотӣ биёранд ва бачагони хурдсол тавонистанд ки ба хурдсолии худ нигоҳ накарда яъне ба шаҳри Москав раванд ва аз он ҷо ба модари худ конструксия ва расми Ленин дар гилемро оварда тавонистанд. достонҳо ғалабаи таня абулқосим лоҳутӣ бале. дар бораи чӣ аст? дар бораи таня ном як ҷавондухтаре мебошад ки яъне фашистон ӯро дастгир карданд ва гуфтанд ки ҷои дигаронро бигӯ ба мо, ҷои он шахсоне ки пинҳон шудаанд. ва таня бошад яъне мурданро ба кала гирифту аммо ватану халқи худро нафурӯхт. бале. дар бораи достонҳо саволу ҷавоб мекунем. шумо бояд ҳамин ҷои асосиашро бигӯед ки чӣ шуд ва чӣ мешавад. хоб оби вахш абулқосим лоҳутӣ яъне достон. дар ин достон сухан дар бораи оби вахше меравад ки гови як писарбачаро рабуда буд ва дар охир писарбача мегӯяд ки ана дидӣ туро хомӯш кардан ва дигар ту яъне об надорӣ ки гови маро рабоиву хоби маро низ бигирӣ. хоб мирзо турсунзода ҷони ширин. ҷони ширин биёед сайёҳи ҳинд бигзор бошад. чӣ мегӯянд дар ин ҷо? дар ин достон сухан дар бораи як афғонбачае меравад ки яъне ба ғарибӣ меафтад ва бо як шахс яъне рӯбарӯ мешавад ва он шахс аз ӯ мепурсад ки яъне чаро ту ба ин ҷо омадаӣ, магар туро боди афғонӣ парондааст? бале. боқӣ раҳимзода ана чашмаш ало шуд. дар ин достон сухан дар бораи мушу яъне дар ин достон сухан дар бораи гурба ва харгӯш меравад ки онҳоро фиреб медиҳанд ва дар охир онҳо ҷазои худро мебинанд. хоб шеърҳо аз устод Садриддин Айнӣ. аслан биёед каме маълумот дар бораи устод Садриддин Айнӣ диҳед.
устод Садриддин Айнӣ яъне дар мактабе таҳсил намуданд ки ба мисли ҳозира яъне шароит надошт ва мактабдор бошад ба он кас яъне он чизе ки мо ҳоло омӯхта истодаем яъне намеомӯзонд ва ҳамин тавр ба он шароити яъне сахт нигоҳ накарда устод Садриддин Айнӣ тавонистанд ки омӯзанд, илм омӯзанду ба халқу ватани хеш содиқона хизмат намоянд. як шеър хонед. Саҳаргоҳон ки булбул дар наво шуд, гул аз шодӣ шукуфту ғунча во шуд. Шумо эй булбулони боғи мактаб, саҳаргоҳон чаро хобед ҳар шаб? Шумо ҳам дар наво оед бояд, ки то аз боғи маънӣ гул кушояд. Саҳаргоҳон гулистону дабистон, тароватбахш бошад чун гулистон. Чаро аз ин гулистон гул начинед? Чаро дар кунҷи бекорӣ нишинед? Биёед, эй шарикон, дарс хонем, ба бекориву нодонӣ намонем. Дар олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. яъне ки устод чӣ гуфтанӣ буданд дар ин шеър? Агар каме таҳлил кунем, ҷои асосиашро гӯем. Шахс бояд ки ҳамеша меҳнатро дӯст дошта бошад ва аз одами бекор ҳама безоранд. бале. Абулқосим Лоҳутӣ далер чӣ кор мекунад? Далер чӣ кор мекунад? Далер шикор мекунад. Гумон мабар ки аз шер далер фирор мекунад. Агар ба ҷанги паланг далер қарор мекунад, палангҳоро ба ҷанг далер дучор мекунад. Далер чӣ кор мекунад? Далер шикор мекунад. Ба модараш ҷаҳонро далер нисор мекунад. хуб, устод Мирзо Турсунзода як шеър пешниҳод кунед. Баҳор омад. Баҳор омад, зи умрам боз як соли дигар бигзашт. Тамоми зиндагӣ оҳиста аз пеши назар бигзашт. Ба мисли гӯшту нохун ҳамеша бо ватан будам. Агарчи нисфи умри беҳтаринам дар сафар бигзашт. Ватан дар ҳар куҷо омад ба сар форам ҳавои ту. Ман аз он сӯи уқёнус бишнидам садои ту. Агарчи дар миён тӯфону мавҷи баҳрҳо буданд, вале омад ба гӯши ман садои рӯдҳои ту. офарин, аҳсан мегӯям. дар ҷумҳурии Тоҷикистон чанд қаҳрамон ҳастанд? 6 қаҳрамон. марҳамат. Садриддин Айнӣ, Бобоҷон Ғафуров, Мирзо Турсунзода, Эмомалӣ Раҳмон, Нусратулло Махсум ва Шириншоҳ Шоҳтемур. офарин. Гулназар Келдӣ. Гулназар Келдиро чӣ гуна мешиносед? Суруди миллиро яъне Гулназар Келдӣ эҷод намудааст. офарин. оҳанги? Сулаймон Юдаков. офарин. рубоб занад чашмасор. Найнавоз боди баҳор, қолин шавад сабзазор, моҳира ҷон мерақсад. Осмон мешавад гардон, замин мешавад ларзон, офтоб мешавад ҳайрон, моҳира ҷон мерақсад. Дигар надорам қарор, чӣ хел истам дар канор, давра маро интизор, моҳира ҷон мерақсад. офарин. дар мактаб дӯст, дугона, рафиқи наздик доред? бале, дӯстони зиёд дорам. Дугонаи наздики ман Ғанизода Омина мебошад ки мо якҷоя яъне дар як синф таҳсил мекунем. Дар вақтҳои холигӣ ба китобхонаҳо рафта китобҳои зиёд мутолиа мекунем ва инчунин дар озмун ширкат варзидаем. дар озмуни фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки барномаи дурахшон аз ҷониби идораи телевизион ва радиои вилояти Суғ дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғ албатта таҳризӣ шудааст, яъне омода шудааст, ташкил карда шудааст ва ҳар нафаре ки дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода аст метавонад дар ин барнома ширкат варзад. хуб, суҳбатро идома медиҳем. Ғафуралӣ Сафар. рӯзе ману Абдулло торикшаб шуда ҳамроҳ, ба хонамон мерафтем, чақон чақон мерафтем. Ногаҳ аз ким куҷое як саги баднамое ба сӯи ман ҳамла кард, ба Абдулло ӯ накард. Леси дасти Абдулло думликонӣ кард ӯро. Оё медонӣ чӣ сон?
саг ба ӯ шуд меҳрубон. ҳайрон нагардӣ асло, инҷост як муаммо. Абдулло пурсавғо аст, қаровули райпо аст. офарин. ман медонам ки ба ин озмун ширкат варзидан на танҳо заҳмати худатон, заҳмати аҳли хонавода, падару модаратон ҳаст албатта, ва устодоне ки ҳам рӯз ва ҳам шаб бо шумо албатта кору фаъолият карданд, дар ин бобат шуморо омода карданд. устодатон ки ҳастанд дар ин ҷода? Ки шуморо омода кард? устоди ман дар ин ҷода муаллимаи фанни забон ва адабиётам Шарипова Моҳира ва инчунин китобдори муассисамон Шукурова Моҳбону мебошанд, ки яъне маро дар ҳама ҷода яъне дастгирӣ карданд ва бо дастгирии онҳо тавонистам ки то даври ҷумҳуриявӣ озмун равам. офарин, аҳсан мегӯям. хуб, Муҳаммад Ғоиб, мафҳуми ҳазор рангу мазмун? ватан аст. эҳсоси даруни дарди берун ватан аст. гарди фараҳу ғуссаву афзун ватан аст. рӯйсурхии пайдошуда аз хун ватан аст. хуб, ҷумлае созед ки дар он калимаи себ бошад. Себ бошад. дар фасли баҳор себҳо шукуфта буданд. накунон писарча себро хӯрд. ҷумла созед. мукаммал кунед. яъне ҳамин ҷумлаи кӯтоҳ аст, мукаммал кунед. писарча ба боғи бобояш омаду аз бобояш нопурсида себро канда хӯрд. офарин, аҳсан мегӯям. умуман барои ана ҳамин таҳсил кардан дар фазои хона падару модар барои шумо чӣ гуна шароит муҳайё карданд? падару модарам яъне ҳамаи шароитҳоро барои хондани ман муҳайё намуданд ва инчунин дар ҳама ҷода маро дастгирӣ мекунанд. ҳам тарафдори онанд ки дар озмунҳо ширкат варзам, ҳам тарафдори онанд ки забонҳои хориҷиро низ аз бар намоям. офарин. ба фикри шумо барои хонандаи аллохон шудан, бо одоб шудан, аз таҷрибаи худатон гӯед, чӣ кор бояд кунанд? бигзор падару модарон шароити хуб кунанд, бигзор омӯзгорон дар рафти таълиму тарбия, яъне дарсҳо диққат зоҳир кунанд. ба фикри шумо чӣ кор бояд кунем ки имрӯз хонандаҳо ҳам донишманд бошанд, ҳам баодоб бошанд? тарбияи аввалин дараҷаи ҳар як шахс яъне аз хонаи ӯ оғоз меёбад ва ӯ дар хона чӣ хеле ки ҳаст, дар мактаб низ ҳамин хел мешавад. бале. ва чуноне ки мегӯянд қарсак аз ду тараф аст. агар ки падару модар ӯро назорат накунанд, омӯзгорон яъне коре карда наметавонанд. бале. ва онҳо бояд ки сараввал гапи падару модари хешро гӯш намоянд ва падару модар бояд ки ба онҳо тарбияи хуб диҳанд ва баъдан онҳо омада метавонанд ки давоми тарбияи худро дар мактаб идома диҳанд. гулчеҳра сулаймонӣ, очаҷон як қисса гӯ. як қисса яки хушрӯ, як қиссаи наву соз, қиссаи дуру дароз. очаҷон як қисса гӯ, дар ин қисса яки ту. харгӯшу гӯш набошад, заргӯш бегӯш набошад. хирсак нодон набошад, оҳу ҳайрон набошад. очаҷон як қисса гӯ, дар ин қисса яки ту. бачаҳош доно бошад, ба монанди мо бошад. абдумалик баҳорӣ, аз корҳои афандӣ? ҳайрон шуда механдӣ. як люнда собунро ӯ ҳалво гуфта газидааст. аз дарди шикам ҳар су вой вой гуфта давидааст. тоқии нав панавро заврақча гумон кардааст. онро ба сӯи дарьё оҳиста равон кардааст. асои дояашро аз пак гуфта давондааст. тӯби ҳамсояашро тарбуз гуфта кафондааст. аз корҳои афандӣ ҳайрон шуда механдӣ. хуб, як латифа гӯед. беморе назди табиб меояду мегӯяд ки ман ҳар шаб хоб мебинам. табиб мегӯяд боке нест, ҳама хоб мебинанд. бемор мегӯяд ки не, хобҳои ман аҷибанд. кӯякеашро нақл кунед, мегӯяд табиб. бемор мегӯяд ки ман ҳар шаб хоб мебинам ки мушҳои хонаамон бо говҳои хонаамон футболбозӣ мекунанд. табиб мегӯяд ки ман ҳоло ба шумо доруя медиҳам ки дигар чунин хобҳо нахоҳед дид. бемор мегӯяд ки ҳамон доруятонро фардо диҳед, зеро онҳо имрӯз финал доранд. воқеан аҷиб аст, хандаовар аст. хуб, бошад. як рӯзи меҳрангез чӣ гуна мегузарад? нақл кунед. саҳар яъне ба мактаб меравам ва 5 соат 6 соат дарсро хонда, яъне ба тахминан то соатҳои 1-1.5 хоб ба хона меоям ва ба дарсҳои иловагӣ аз фанни забони англисӣ меравам ва соати 5 яъне ба хона бармегардам ва ба корҳои хона ба модарам ёрӣ мерасонам ва ҳамин тавр.
از عهده پختن چی ها میبرید؟ از عهده پختن خورش و شیرینی ها میبرویم بیشتر. یعنی که خوراک های خونه رو هم میپزید در بعضا وقت. به فکر شما امروز با پخت و پز دوختن، یعنی که به هنرهای مردم میگوییم در خانواده، برای دختران این کسب ضرور است؟ باید پخت و پز رو یاد گیرند، دوختن رو یاد گیرند؟ به فکر شما چگونه است همین چیز؟ بله، البته که ضرور است. هر یک دختر باید که در برابر خواندن و آموختن باید که کارهای خانه را نیز به پورگی کرده تواند و خوراک ها، دوزندگی، پزندگی باید همش را داشته باشد. و این کارها را از کجا از خود کردن ممکن، یعنی یاد گرفتن ممکن است؟ از مرکزی تحصیلات علوی که بیشتر بله، محفل ها تشکیل کرده شده است که زیاده از 20-30 محفل ها در اونجا عمل میکند، هم زبان آموزی، هم تکنولوژی انفرماسیونی و هم کسب آموزی. بله. آفرین. اصلا امین جان شکوهی چی میگوید؟ صلح بهار است، بهار آورد. رونق و شادی و برار آورد. صلح بود شرشره جوی آب، صلح دهد حسن پر از آب و تاب. صلح چراغی رهی آینده است، صلح ز خوشبختی نماینده است. صلح شکرخند لب کودکان، صلح هماهنگ دل مادران. یک حکایه گوید که آخرش انجامش طبع انسان رو بریده کند. یعنی از آن عبرت گیریم. از بهارستانی استاد عبدالرحمن جامی. از اسکندر مقدونی میپرسند که چرا از پدرت بیشتر به استادت سلام میدهی؟ در جواب اسکندر مقدونی میگوید که چون پدر مرا برای زمین آورد، استاد باشد از زمین به آسمان ها برد. آفرین. بسیار پرمضمون است، یعنی فلسفه چقدر دارد. بله. آفرین. حافظ شیرازی، یعنی غزل ها از ادیبان کلاسیکی باشد. حافظ شیرازی: دل می رود ز دستم صاحب دیلان خدا را، دردا که راز پنهان خواهد شد آشکارا. کشتی نشستگانیم، ای باد شرطه برخیز، باشد که باز بینیم دیدار آشنا را. 10 روزه مهر گردون افسانه است و افزون، نیکی به جای یاران فرصت شمار یارا. در حلقه گل و مول خوش خواند دوش بلبل، هاتی صبوح حبو یا ایها السکارا. ای صاحب کرامت شکرانه سلامت، روزی تفقد کن درویش بینوا را. چون تیغ به دست آری مردم نتوان کشت، نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. بسیار استاد غزلی معمول دارند: بوی جوی میلیون آید همه. من باوری دارم که تمام بینندگان عزیز این شعر رو شنیدگی هستند، واقف هستند و این شعر امروز گرد زبان تمام مردم تاجیک زمزمه و هم می شود. البته ترانه ها هم ایجاد کردند و اون رو البته میخونند، قرائت میکنند. بیاید همین غزل رو یادآور میشویم بذار طبع بینندگان عزیز بریده شود. بوی جوی میلیون. بوی جوی مولیان آید همه، یاد یاری مهربان آید همه. ریگ آمو با درشتی های او، زیر پایم پرنیان آید همه. ای بخارا شاد باش و دیر زی، میر نزدت مهمان آید همه. میر ماه است و بخارا آسمان، ماه سوی آسمان آید همه. میر سرو است و بخارا بوستان، سرو سوی بوستان آید همه. آفرین و مدح سود آید همه، گر به گنج اندر زیان آید همه. آفرین. احسن میگویم. بغیر از اون که شما در آزمون ها اشتراک میکنید، باز یگان خوبی دارید، یعنی که یگان استعداد دیگر دارید. ایجاد کردن شعر، بگذار راویگی کردن، یعنی در محفل ها، در چاره‌بینی های مکتبی، بیرون از اون در چاره‌بینی های فرهنگی، یعنی برندگی میکنید یا راویگی میکنید؟ بله، در چاره‌بینی های شهری و ولایتی و مؤسسوی راویگی را دوست می‌دارم، میکنم. سیب به درون چارباغ است. امسال
صندوق دلم پر از فراق است امسال. گفتم بروم سیب کنم سرک سال. این صاحب سیب زیر خاک است امسال. جانانه بهار شده است تو؟ کی می آیی وقتی گلی خار شده است و کی می آیی. تو وعده به برفای زمستان دادی. برفا همه آب شده است و کی می آیی. کشتیچه من کشتیچه خوشرویک آورد به من میرمک. می شوم من کپیتان در دریاهای وطن. شنا کردم می گردم نمی ترسم از دشمن. آفرین. رسم کشی. صورت شیر رو کشم. خرس دومچه دار شد. صورت گاو را کشم. شتری بچه دار شد. قی نویسم قلم شکست. دومچه قی دراز شد. قلم تراشکم کنی بار دیگر کشم کنی. آفرین. اصلا میگویم. گلچهره سلیمانی نگار. آیچه هم از کار آمد. به نگار آمد. به نگاری میدهیکی به قرار آمد. امشب مهمانی ماما نگاری بد و بلا. گفتم چی خوب به نگار. به نگاری به قرار. خوب شد نیامد نگار. آیچه فردا هم نیار. طعام شام خوردیم. همه را تازه کردیم. درسم را کردم تیار. بود شد همه کار. اما چرا سرم خم. چرا دادم کرده گم. آیچه هم چی می جوید. خود به خود چی می گوید. امشب چرا خانه ماند به نور و کلان. بازیچه ها به جااند. حیران و به زبانند. چرا همه جا خاموش. چرا کردم فراموش. یک باره دلم گم زد. به یادم آمد. شیپ شیپی پای نگار. ترانه های نگار. موی زنگوله‌دارش. رویکی گلبرینش. خنده های شیرینش. همه به یادم آمد. دلم گم زد. گفتم آچه دیگر بار نیا به نگار. آفرین. ما روز استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان رو کدام سنه جشن میگیریم؟ 9 سپتامبر. آفرین. زیر همین کلمه استقلال چی رو میفهمید؟ استقلال آزادی مردم. بله. وقتی که کبوتران صلح در آسمان ها پرواز میکنند. وقتی که از هر خاندان صدای خنده کودکان می آید و خلاصه گپ خرسندی مردم شادی مردم استقلالیت است. یکی صلح و وحدت است. یعنی که پایداری صلح و وحدت و خنده کودکان آزادی سری و پوری تاجیکستان این استقلالیت است باشد. مادرتون رو تا چه اندازه دوست می‌دارید؟ این سوال میدونم غیر چشم داشته است و باید هر یک انسان مادرش رو دوست دارد و می‌دارد و اندازه محبت شما بیکران است. بله. خب برایشان یک شعر قرائت کنید. صد جان و دل فدای یک مدعای مادر. فتح و گشایش آرد دستی دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت گوشان. انگیزه است شاید از الله‌های مادر. گر شیرک سرودم از بود و از نبودم. در طینتم سرشته سوز و نوای مادر. آغاز آفرینش از رحم اوست زینهار. صد داستان برآید از یک هجای مادر. من یک نفس نباشم به یاد ذات قدسش. از سرسپردگانم جانم فدای مادر. تا به امروز رسیدن صاحب اسم کردن ها شما رو صاحب دانش کردن به وایره رسانیدن بر زمین این گونه مهربانی ها زحمت های والدین ارجمندتون چی میگویید برایشون از این منبر برنامه درخشان ما رو تماشا دارن چی وعده میدهید به پدر و مادر؟ عرض سپاسمندی خود را به پدر و مادر عزیزم میرسانم که یعنی به همه دستاوردها من توسط دستگیری آنها یعنی نایل گشتم و سبب خواندن و به موفقیت ها نایل گردیدن من نیز پدر و مادرم می باشند و به آنها تشکر زیادی خود را میرسانم. آفرین. آموزگار اولین شما در یادتون هست وقتی که به صنف یک قبول شده؟ بله. کی هستن؟ میلیه و زمیره. خب در بعضی موردها میگویند که
омӯзгори синфи вақте ки аввалин қабул мекунад, модари дуюм мешавад. Ба фикри шумо омӯзгор ки аст? бале, дар ҳақиқат ҳам чунин аст. омӯзгор шахсест ки яъне хонандаро аз синфи як, яъне аз он вақте ки қадамҳои нахустини хешро ба муассиса мегузорад, дасти ӯро мегирад, навиштан, хонданро меомӯзонад ва ҳамин тавр вақте ки хонанда калон мешавад, бояд ки омӯзгори аввалини хешро аз хотир набароварда бошад. Зеро маҳз ӯ сабаб шуд ки шахсият яъне хондану навиштан ва омӯхтанро омӯхт, яъне савод гирифт. бале. офарин, аҳсан мегӯям. бобо ҳоҷӣ мегӯянд хабар ва алмос. хайбар пурсид аз алмос: ба куҷо меравӣ боз? ба деҳаи ҳамсоя, назди ҷӯраам барбоз. барои чӣ меравӣ? аз барои пурсупоз. ман ҳам меравам бо ту, бо ӯ мешавам шинос. ҳар се мекунем чақчақ, ҳар се мезанем аккос. модарам. маро саҳар кӣ хезонд? модарам. кӣ сӯи оби ҷӯй хонд? модарам. кӣ куртаам бипӯшонд? модарам. кӣ чойи гарм нӯшонд? модарам. кӣ гул ба дасти ман дод? модарам. кӣ мактабам фиристод? модарам. маро кӣ гуфт қобил? модарам. кист ба ман ҷону дил? модарам. шеър аз Аминҷон Шукӯҳӣ. бисёр шеъри зебо доранд дар васфи модар. ҳеҷ кас дар ин ҷаҳон монанди модар нест, нест. чун дили модар ки бошад, дил раҳимтар нест, нест. хоҳару додар, падар ҳам меҳрубонанду вале ҳамчун модар меҳрубону меҳрубонтар нест, нест. Алӣ Бобоҷон. маърифатомӯзи мо. хоҳӣ ки доно шавӣ, зӯру тавоно шавӣ, аз таҳи дил хон китоб, ҳикмати ӯ беҳисоб. он ки китобе нахонд, дур зи дониш бимонд. чун нафаси навбаҳор, тоза нигоҳаш бидор. сатри варо хат мазан, як варақ аз ӯ макан. ӯ чун муаллим ба мо, ҳар суханаш раҳнамо. минбари хониш китоб, сарвари дониш китоб. ҳамдаму дилсӯзи мост, маърифатомӯзи мост. офарин. ба фикри шумо нақши китоб на танҳо дар ҷомеа барои инсон чӣ фоида дорад? вақте ки шахс китоб мехонад, ба дунёи рангини он ворид мешавад ва агар ки шахс китоб хонад, захираи луғавии ӯ бой мешавад ва ӯ метавонад ки яъне бо фарҳангу тамаддуни гузаштаи худ ошно шавад ва бо донистани гузаштаи худ метавонад ки ояндаи дурахшони худро бисозад. хуб, ҷумлае созед ки дар он китоб ва қалам бошад. вақте ки китоб мехонӣ, бояд ки ҷойҳои асосии онро бо қалам хат кашӣ. офарин, аҳсан мегӯям. бисёр ҷавоби олиҷаноб додед. бинед, ман як ақидаи шуморо фаҳмидан мехоҳам. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои мардум тамоми шароитҳоро ҳам барои зисту зиндагонӣ, ҳам барои фаъолият бурдан, яъне кор кардан, ҳам барои таҳсил гирифтан, умуман зиндагӣ кардан фароҳам овардааст. имрӯз нақши ҷавонон чӣ гуна бояд бошад барои Тоҷикистони навин, Тоҷикистони соҳиби истиқлол чӣ гуна бояд бошад? бояд ки ҷавонон сараввал мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намоянд ва дониши худро қавӣ гардонида дар арсаи байналмилалӣ Тоҷикистони азизамонро муаррифӣ намоянд, зеро ояндаи миллат дар дасти ҷавонони ҳозира мебошад. беҳтарин иборае ки пешвои миллат яъне ки барои мардум гуфтанд, барои ҷавонон бахусус гуфтанд ки ин ибора барои шумо ибратбахш аст. кадом суханашон? ҷавонон ояндаи миллат. зери ин мафҳум чиро мефаҳмед? яъне агар ки ҷавонон ба ватану халқи худ содиқона хизмат намуда ватани хешро муаррифгар шаванд, онҳо яъне ояндаи миллату давлати худанд. яъне ки бояд давлатро соҳибӣ кунанд дар оянда. бале. хуб, офарин, аҳсан мегӯям. имрӯз нақши духтарон низ дар қатори писарон чӣ гуна аст? ба фикри шумо чӣ бояд кунанд духтарон? духтарон низ яъне дар давраҳои гузашта гирем, онҳо яъне
شرایط برای خواندن نداشتند و حالا باشد همه شرایط ها مهیا است و از ما تنها آن را طلب میکنند که ما بخوانیم و دخترها نیز در قطار پسرها باید که خوانند و آموزند و در آینده معرفیگر دولتی خویش گردند. آفرین، احسن میگم. این پاسختون واقعا درست است. البته نومان رازق در راه مقصد چی میگوید؟ در بغل ما کتاب، لب لبی رودی پراب، مثل سبو با شتاب، شاد به مکتب رویم، شاد به مکتب رویم. مکتب ما بر هوا، خاطر ما پرصفا، از پی تحصیل ما شاد به مکتب رویم، شاد به مکتب رویم. امروز من باوری دارم که با پیراهن زیبا مدرن تاجیکی ما البته با چرابی های فرهنگی می روند که این یک زیبی دیگر دارد و من باوری دارم که این اقدام پیشوای ملت را بانوان تاجیک همه جوری به دست گیری میکنند و چون علاقه عیان است که امروز شما نیز همچون پیروی مادر خود، پیروی اجدادان خود به برنامه با یک لباس زیبا آمدید. خب باقی چی نقشه ها هست که باید مهرانگیز فتح کنه؟ چی قله ها هست؟ میخواهم که در دور جمهوری آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است غالب آیم و این چنین زبان های خارجی را آموخته، یعنی به دانشگاه داخل شده در عرصه بین المللی و تن خلق خود را معرفی نمایم. خب کدام زبان ها را از خود کرده استاده؟ حالا زبان انگلیسی را آموخته استادم. با زبان انگلیسی سیب چی می شود؟ اپل. خب قلم چی می شود؟ پن. خب در دور جمهوری اشتراک کردید، صاحب جای افتخاری گردیدید، راه افتاده نشدید؟ نه. خب چی نقشه گذاشتید؟ چی مقصد گذاشتید؟ خطاگیه که داشتم باید که اصلاح نموده، یعنی باز هم با تیاری جدی‌تر در دور من بعده آزمون باید که شرکت ورزم. خطاگیتون در چی بوده است؟ جدا ننمودن اثرها. یعنی که با شما اثرها رو جدا میکردید مفقی نظام نامه، ولی شما این کارو نکردید، معلومات نداشتید یا که؟ نکردم. یعنی که نکردید. اصلاح میکنید، سال آینده میروید صاحب جای میشوید. با کلی استادان، عائله خود و اون نفرانی که با آزمون اشتراک کردید، یعنی که سهم داشتند، چی گفتنید؟ با کلی آموزگاران مؤسسه‌مان از جمله به معلمه عزیزم شریف و ماهره عرض منتداری خویش را بیان میکنم. محض آنها سبب شدند که یعنی من توانستم به موفقیت‌های بی‌نظیر نائل گردم و اینچنین به پدر و مادر خود، به دوستان و نزدیکانم نیز سپاسمندی خود را میرسانم. آفرین، احسن میگم. همزمان به اینجا شهادتنامه آوردید که گواهنامه آوردید که مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر بوستان یعنی گیرنده استیپندی رئیس شهر بوده در سال 2023 در سال 2024. آفرین، احسن میگم. و همزمان اینجا یک چند سپاسنامه و افتخارنامه ها رو البته با خود آوردید که این نشانه از صاحب دانش بودن شما است، یعنی که ملکه خوبی شعرخوانی دارید، یعنی که راویگی دارید از استعداد شما. بینندگان عزیز، یادداشت می‌شویم که برنامه درخشان از جانب اداره تلویزیون و رادیو ولایت سوخت در همکاری با کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان تهیه و پیشنهاد شما می‌گردد. اگر شما، فرزند شما یا خود شما دارای استعداد و لیاقت فوق‌العاده باشد، پس رقم تلفنی که حالا برای شما نمودار است زنگ زنید یا با صفحه اجتماعی برنامه که هم در فیسبوک و هم در اینستاگرام است با اسم برنامه درخشان تلویزیون ولایت سوخت با ما درخواست گذارید. ما کوشش میکنیم یک برنامه جالب را آماده کرده منظور البته شما داریم. جامع برنامه درخشان البته شما رو انتظار است. خب باقی در آینده برای موفق شدن در جدای این به شما یعنی که سرفرازی بردباری میخواهم، چون گفتید در آینده میخواهم سفیر شوم، بگذاره سفیر گردید که خدمت های شایانی همین میهن رو کنید. خب تشکر میگم که مهرانگیز به برنامه درخشان آمدید. اشتراک کردن در برنامه که غالب آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است میباشند و همزمان اشتراکچی المپیاده، خواننده فعال، دانشمند هستند. باقی برای اشتراک در آزمون بردباری میخواهم و امروز شما نیز با یک جسوری و دلیر دانشی خوب از امتحانی برنامه درخشان گذشتید، صاحب جام برنامه درخشان که از جانب کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان آماده شده است، صاحب همین جام زیبای
барнома мегардед. бигзор саломат бошед, худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.